ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба мора чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шуморо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ҳамватанони азиз, шумо бор доред мехоҳед ки ба Тоҷикистон равон кунед ва намедонед ки ба кадом ширкат муроҷиат кунед. мо ба шумо ширкати Акай Парвизро тавсия медиҳем ки беҳтарин шахсият аст ва ин акамон 10 сола стажи корӣ дорад. ҳар ҳафта бор равон мекунад ба Тоҷикистон бо нархи арзон ва дастрас мебошад ва шаҳри Панҷакен, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, Кӯллоб, Қурғонтепа, Регар бор равон мекунад. марҳамат дӯстони азиз, муроҷиат кунед ва аз номи канали мо Насим Деҷи ҳатман салом расонед. иншоалло ки скидкаи хуб ҳам мекунад ва борҳоятонро аз дари хона омада мегирад. марҳамат кунед дӯстон, ватсапон дар экран. ширкати Акай Парвиз дар хизмати мову шумост. дӯстон, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. мошини фурӯшӣ ҳастед бардор Kia Sportage мегӯянд. соли баромадаш 2012 сола. мотораш даи сӯзишвориш дизел, коробка автомат. мошин наҳмоидгаҳ ҳуҷҷат дорад. 4 баллони 90%, салонаш кожни салон. қавда дӯстони азиз, мошин дар ноҳияи Тоҷикобод нархша 130,000 сомон мегӯяд. боз савдои хуб ҳам мешавад. мошин коробка автомат, мултирол, монитор, хулоса дар беҳтарин ҳолат. марҳамат дӯстони азиз, нархша 130,000 сомон мегӯяд. боз савдои хуб ҳам мешавад. дар номерҳои 930 88 8063 номерҳои дастиш, номерҳои ватсап ҳастанд. занг бизанед, маълумот про аниқтари мошинро аз худашон метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз, мо хонаҳои фурӯшӣ сар мекунем. аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайкҳоро фаромӯш накунед. мегузарем ба якум хонаи имрӯза. хонаи фурӯшии дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, кӯчаи Қаратегинский мегӯянд. 8 хона, 6 сотиқ замин бардор. хонаи фурӯшӣ дар Шоҳмансур, кӯчаи Қаратегинский, якум кӯча, 6 сотиқ замин, хона 2 этажа мебошад. якум этаж шкатур монтаж дорад. дару тиреза часпондагӣ, об ҳастаи гузарондагӣ, раҳи мошингар пеши хона бо як мошин қум ва сангам дорад. дар ҳавли хона документош ҳамаш 100%, дарахтҳои бисёр дорад мевадиҳанда. нархша бардора 350,000 сомон харидор ане бошад. муомилаи хуб ҳам дорад. дар назараш 2 мактаб ва масҷид ҳам ҳастад. дӯстони азиз, марҳамат кунед дар номерҳои 37 занг бизанед. маълумот про аниқтари хонаро метавонед аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба сеюм эълони имрӯза. бисёр дар комментари дӯстони азиз менависанд ки мақсад хонаи кредитни ба навор бигир. марҳамат, як хонаи кредитни ба навор срочно фурӯхтан кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Уяли, пеши бозори нав. 8 сотиқ замине дар хона, як калидор, хулоса 4 тараф маҳкам бардор бо симеблок бардоштагии завориш. дарвоза ҳам часпондагиай. дегдонхона, баня, ошхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. оғил ҳам дорад барои гоҳмолкунӣ. обу свети постоянно ҳаст. нархша дӯстони азиз 200,000 сомон мегӯяд. дар наздикии шохӯрохи Душанбе ва Бухтар мебошад. ба ҳама чизу чораш мисол дидесем дар ҳамин навор чизе ки ҳаст, ба ҳама чизу чора хади фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, мисол каме ки кредит негирифтанӣ боша бозоро сраза 50,000 сомонша платин мекунӣ. баъдан то моҳи август мисол 10,000 20,000 сомон
ана платин мекунем бардро соҳиби хона хайд кардагай мисоли худаш дар федератсияи россияй то моҳи август мега хона мерам барои ҳам хотир кадме ки мақсад бигираш хона холия ягон кас зиндагӣ накардеса дастуроши фурӯхтан накунад марҳамат кунед ҳамсояи хуб ҳам дорад оби свет нархша 200 000 сомон мебардро марҳамат кунед занг бидед маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш метавонед дастрас кунед. дӯстони азиз чорумин эълони мо хонаи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи мехтари навш мегӯянд 3 дар хонаи 4 сотиқ замина бардро хулоса дарвоза часпондагӣ дар беҳтарин ҳолат хулоса ремонтҳои замонавӣ нархи хонаро бардор 450 000 сомон мега боз камтараки дигарон савдоҳо мешавад дарахтҳои мевадиҳанда дорад бардор 3 дар хона 4 сотиқ замин кадме ки мисол аз шаҳри душанбе хона кофтиса бошед шаҳри душанбе ноҳияи рӯдакӣ кӯчаи мехтари нав 4 тарафаш маҳкам боз мебудад бардоро 4 сотиқ замина хулоса 3 дар хона 4 сотиқ замин марҳамат нархаш 450 000 сомон муомила дорад занг мезанед дар номерҳои 884 45 0500 маълумоти пурраниқтари хонаро метавонед аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз хонаи навбатии мо хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи кушониё совхози файзалӣ чорош мегӯянд дар хона як калидор 4 сотиқ замин хона хулоса бо хишти лои бардоштаги коробкаи холе бодод дар хона дар наздикии хона масҷид магазин ҳаста ва мактабаш 1 километр дуртар бардоро ноҳияи кушониё совхози файзалӣ шӯъбаи чорош мегӯянд дӯстон нархи хонара 160 000 сомон мега оби светам ҳаста дӯстони азиз документҳои хона 100% дар номерҳои 886 36 13 13 занг мезанед маълумоти пурраниқтари хонаро метавонед аз худи соҳиба дастрас кунед шербачаҳо аз ҳаматон хоҳиш мекунем лайкҳоро фаромӯш накунед подписия кунед иншоалло ки ҳамарӯза хонаҳои фурӯширо пешкаш мекунем раҳмат барои дастгиритон. эълон ба хурду калон ватсаби мо барои реклама кардан хона дорӣ мошин дорӣ замин дорӣ квартира дорӣ чизе ки доред дӯстони азиз равон кунед мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаи хубша мекунем телефоно бароитон аз номерҳои ватсап 960 956 3018 ҳамин ватсап равон кунед мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. дӯстони азиз касоне ки аз шаҳри бохтар хонахар бошад то охири навора гӯш кунед ки беҳтарин хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри қурғонтепа аниқтараш дар шохроҳи қурғонтепа сарбанд ғоргаз пушти мағозаи ҳайдар хона дар ҷои беҳтарин қарор дорад 4 дар хона 3 сотиқ замин об гузарондан лозим бардоро худам истиқомат мекардам ҳозир дар федератсияи россия қарор дорам таъмири хонаҳо меёнад 4 дар хона анҷомхона ҳуҷҷатхона дорад забор 4 тараф маҳкам дарвоза дорад хулоса алиша мешавад баъд ба ҳуҷрага дар сарбанд ёин ки дар қурғонтепа болои пул додан наметавонад нархи хонаро дӯстони азиз 205 000 сомонга конкретни харидор бошад дар ватсап фақат смс ёни голосҳои партоед чунки вақти русия ба тоҷикистон мувофиқ нест марҳамат дӯстон нархаш бениҳоят нархи арзон маълумоти бештарашонро аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз мегузарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза хонаи фурӯшӣ баҳодор қарор дорад дар шаҳри ваҳда деҳаи истигузар дар хонаи пастакай 6 сотиқ замин надидесем баҳодор хай дар чӣ ҳолата шаҳри ваҳда деҳаи истигузар нархи хонара дӯстон 200 000 сомон мега боз камтараки дигарам савдо ҳам мешавад дарахтҳои мевадиҳанда ҳам дорад оби свет ҳам дорад дӯстон 4 тарафи хона боз блокади маҳкам кардагиай шаҳри ваҳда деҳаи истигузар марҳамат хонаро бо диққат тамошо кунед маълумоти бештарашонро метавонед аз худи соҳибашон дастрас кунед.
дӯстони азиз, марҳамат, боз як хонаи дигар арзонака пешкаштон мекунам. Хонаи фурӯши қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Абдурахмони Ҷомӣ. Дар хонаи 8 сотиқ замина хона бардор дидесен хай даруниш чӣ қадар ремонтҳои замонавӣ, пардаҳои нав каштагӣ. Хона калони хушрӯи дӯстони азиз. Нақша 120,000 сомон меояд. Дастфурӯши фурӯхтан дар корай. номерҳои ватсапаш 92 32 38 38. марҳамат кунед, занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худи соҳибаш дастрас кунед. ва дӯстон, мегузарем аз нӯҳум хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. Хонаи фурӯши бардор қарор дорад дар ноҳияи Данғара, деҳаи Лолазор. 6 дар хонаи 8 сотиқ замина. нархи хонаро дастфурӯшни 150,000 сомон мега. боз камтараки дигарам савдои хуб ҳам мешавад. савдо дар пеши хона. телефоно бароитон аст, номерҳои ватсапаш. бания ошхона, хулоса дӯстони азиз, дидесен хона ремонти хуб кардагиаст даруни хона. хоно ҳам калони хушрӯанд, нархаш 150,000 сомон. телефоно бароитон аст 910 44 19. номерҳои ватсапаш. занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон метавонед дастрас кунед. шербачаҳо, аз ҳаматон хоҳиш мекунам лайкҳоро фаромӯш накунед ва подписия кунед. навори оянда боз хонаи фурӯшӣ мешавад. мисол бинависед ки аз киҷо хонаи фурӯши пешкаш кунем. раҳмати калон барои дастгиритон. ҳамин қадар одам дӯстон тамошо мекунед, мисол 10-15 одам, неки лайкҳо бениҳоят каманд. баъде ки шумо лайкҳоро бизанед ва подписия кунед, бо барои моро ҳамин қадар мотиватсияи хуб метавад. мегузарем ба даҳум хонаи фурӯшии мо дар навори имрӯза. хонаи фурӯши дӯстони қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, рӯпарои Мошинбозор. 3 дар хонаи 2 сотиқ замин, бания ошхона, ҳоҷатхона дорад бардор. нархша 195,000 сомон мега. дастфурӯшни фурӯхтан дар кор, хонаҳо ремонтҳои замонави 2 сотиқ замин, 3 дар хона. дӯстон, марҳамат кунед, дар номерҳои 918 18 0721 занг мезанед, маълумоти пурра аниқтари хонаро аз худашон дастрас кунед. дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстон. дастгири моро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешраи мост. худованд меҳрубон, нигаҳбонтон бошад.